ҳамаи 5 январи соли 2023 сетансокинони деҳаи ҳосилоти ҷамоати деҳотӣ ба номи Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор, шаҳрвандон Холмуродов Тоҳир, соли таваллудаш 1975 ва бародарон Аҳмадҷону Муҳаммадҷон Рауфҳо бо мақсади шикори парранда ба қамишзори деҳаи Сурхакчашма рафтаанд. ҳангоми шикор силоҳи шикории тамғаи Иш-27 ки дар дасти Муҳаммадҷон Рауф дар ҳолати омодабошӣ буд, ногаҳон аз он тир бурун шуда ба сару рӯи шаҳрванд Тоҳир Холмуродов расидааст. Тоҳир Холмуродов бо бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатӣ дар мавзеи шикоргоҳ ба ҳалокат расидааст. баъд аз ба ҳалокат расидани шаҳрванд Тоҳир Холмуродов аз дасти ҳамроҳонаш, онҳо ба назди амаки марҳум омада бо ӯ маслиҳат мекунанд ки гӯё Тоҳир Холмуродов на аз зарбаи тир, балки ӯ аз сактаи қалб ба ҳалокат расидааст ва ба аҳли оилаи Тоҳир Холмуродов низ чунин мефаҳмонанд. бар ивази ошкор накардани ҳолати мазкур, бародарон Аҳмадҷону Муҳаммадҷон маблағи масрафи дафну маъракаҳои марҳумро пурра ба ӯҳда гирифтаанд. ҳамзамон барои аз ин ҳодиса огоҳ нашудани аъзоёни дигари оила, яъне захми тирро надидани фарзандони марҳум, ҷасади ӯро амакаш ва шоҳидони ҳодиса шуста ва барои дафн омода карданд. бо ҳамроҳи акамон, бо ҳамроҳи бародармон шикорчаи Тоҳир ба қишлоқи Сурхачишма рафтем. баъд ма аз аҳбор ипараш Тоҳир будам, Тоҳири раҳматӣ. баъд ма лавлави заҳбур рафсо будум, дури заҳбур дада лавлави заҳбур рафсодум, нохост овози тир буромад, ҳами қамиш ҷиқида кӯка нохост овози тир буромад. акам авоз давидамон ма айсу давида буромадум гузаштум ки аки Тоҳир ғалдидагия уже ҷонуш буромада. ман пештар гузашта рафтагӣ будум, овози тир буромад, давида омадум ки раҳмати Холмуродов Тоҳир хоба. додарро пурсидум ки чӣ гап шуд, додарам гирья карда хоб буд, гуфт ки нохост акамони ман тир буромад, да ҳамин расид, ин ғалти. ман нигоҳ кардам ки бечора уже ҷонуш буромада, чашмош ҳӯй буд, чашмошро пӯшондум, додарма дар назди ҳамун раҳматӣ мондум, худам давида хони Холмуродов Маҳамараҳим рафтум, амаки раҳматӣ рафтум, гуфтум асли воқеа ҳамихали шудагиаю, ҳамина рафта овардан дар кор. ма ҳамихел фаҳм мондем ки гуфтем ака ҳамин кор ҳамихали шудагия, мисол кор ҳамихел шудагия, ҳамин ҳози агар милисабозӣ шавад чӣ шавад, милиса ҳамин чӣ мебиё хай ҳамин хайру худоию чиз хай ёрдам мекунем, дар оилаш ёрдам карда меистем, дига чӣ кор кунем, дар насиби додари ман ҳамин будай. баъдан рӯзӣ шудан гуфтан хай мисол падарвор нигоҳ мекунем, дига чӣ кор кунем. сабаб дар чӣ буд, хабар надодед? мо дар ҳаминҷа ки ҳаме мурда аку мо халқ омадага мо мурда бо пячонему, бо сардхона барему, бо скелети кунем, исто кунем, мо гуфтем ки тақдири илоҳӣ аку мурда дига чо кунем. дар асоси амалисозии чорабиниҳои оперативии кормандони раёсати кофтукоби ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ бо гузашти на чандон вақти зиёд аз ҳодисаи зикршуда барои муайян ва ошкорсозии сабаби марги Холмуродов Тоҳир дар якҷоягӣ бо прокуратураи шаҳри Ҳисор зарур донистанд ки ҷасади Холмуродовро аз нав ташхиси тиббии судӣ гузаронанд. чун муайян карда шуд ки ба ҳалокат расидани Холмуродов Тоҳир марги биологӣ нест, балки аз таъсири тири силоҳ ӯ фавтидааст. вобаста ба ҳолати мазкур парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 108 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар прокуратураи шаҳри Ҳисор парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, гумонбари ҷиноят Рауфу Муҳаммадҷон дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. нисбати шахсоне ки оиди содир шудани ҷиноят огоҳ буданду ба мақомот хабар надоданд, чораҳои қонунӣ андешида мешавад.